баъзе мусофирон ки 13 март тавассути ҳавопаймои Boeing 737 Max ба Вашингтон омада буданд, мегӯянд агар медонистанд ки вазъ чӣ гуна аст, эҳтимол аз парвоз худдорӣ мекарданд. мо намедонистем ки бо кадом навъи ҳавопаймо парвоз мекунем. Наздики замони нишаст буд ки аз фармон огаҳ шудем. ба фикрам агар мо ҳам мисли Британия дирӯз парвози Boeing 737 Max ро манъ мекардем, беҳтар мебуд. ба ҳар ҳол хуб аст ки ҳозир ин тасмим гирифта шуд. ман мехоҳам донам ки чаро мақомот дирӯз мухолиф буданду имрӯз мувофиқат карданд. мунтазир мешавем. парвоз хуб буд ва хеле ором гузашт. ман аз ҷои ба фикрам Канада огаҳӣ гирифтам ки ин навъи ҳавопаймоҳоро ба замин шинонданд. баъд фаҳмидам ки мо дар ҳамин навъи ҳавопаймо парвоз дорем. каме нигарон шудам, вале ба ҳар ҳол парвоз ором буд. рӯзи чоршанбе иёлоти муттаҳидаи амрико ба монанди кишварҳои аврупоӣ ва чин парвози ҳавопаймоҳои Boeing 737 Max-ро бо ишора ба нигарониҳои амниятӣ манъ кард. навъҳои гуногуни ҳавопаймои Boeing 737 серхаридортарин моли бузургтарин ширкати ҷаҳонии истеҳсоли ҳавопаймо буда, тасмими ахир ба даромад ва эътибори Boeing зарба мезанад. идораи федералии ҳавонавардии иёлоти муттаҳидаи амрико мегӯяд, баъди омӯхтани навори моҳвора аз парвози Boeing 737 Max-и Эфиопия ба чунин хулоса омад. 3 март ҳавопаймои Boeing 737 Max-и ширкати ҳавоии Эфиопия дар хатсайри Адис Абеба Найроби ба замин бархӯрда, мунҷар ба ҳалокати 149 мусофир ва 7 узви экипаж шуда буд. ин дуввумин суқути ҳавопаймои Boeing 737 Max дар камтар аз 5 моҳи гузашта аст. дар давоми 6 соли гузашта ин бори дуюм аст ки Boeing ҳавопаймоҳояшро ба замин мешинонад. 6 сол пеш оташгирии аккумуляторҳо боис ба он шуд ки парвози тамоми ҳавопаймоҳои Boeing 787 Dreamliner то замони рафъи камбудиҳо манъ шуда буд. феълан ширкатҳои амрикоӣ мусофиронро тавассути ҳавопаймоҳои эҳтиётӣ ва хатсайрҳои дигар гусел мекунанд. ширкати Southwest иёлоти муттаҳидаи амрико 34 дона, American Airlines 24 дона ва United Airlines 14 ҳавопаймои Boeing 737 Max-ро дар ихтиёр доранд.